ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳозирӣ, ҳаёту зиндагии хуб ба ҳамагон. хонаву ободу танисиҳату хотири ҷамъ мехоҳам. айни замон худи ана ҳамин ҳозир соати 1:08 дар ватани азизамон заминларза дубора замин ларзи дӯстони азизамон. биёем худованд ҳамаро нигоҳ дорад, дар кадом пояи зиндагие ки набошам. соати 1:08 замин ларзид. боқӣ сарбаланду хонавод бошед дӯстони азизи ман.